салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар ин мӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хонаҳо дар ин мӯза навормон мешаванд? Бо диққат гӯш кунед. Духонагаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 239 000 сомонӣ, духонагаи фурӯшӣ дар назди мости Султони Кабири шаҳри Душанбе, духонага ва сехонагаи фурӯшӣ, яъне дар умум дута хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Московская ва Владимирская област ва ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, хона ду ҳуҷрага, як ҳоҷатхона, як ванна ва як кухня дорад. масоҳати хона 48 метри квадратӣ мебошад. баландии хонаҳо тақрибан 13-14 метр мебошад. дар ошёнаи 16 ҷойгир аст. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. ҷои дута лифт дорад. хона албатта ки коробка аст, аз рӯи навор маълум аст. дар бино корҳои часпондани тиреза ва штукатуркаи фасаду даруни бино рафта истодааст. хона дар ноҳияи Рудакӣ ҷойгир мебошад. 53 километр аз 46 микрорайон дур аст, менависад соҳиби хона. аз назди хона маршрути 41 ва 45 мегузарад. дар наздикии хона ду мактаб аст, 15 дақиқа роҳ ва садик 10 дақиқа роҳ. нархи хона бошад 239 000 сомонӣ. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, ду хонага дар Ленингради ноҳияи Рудакӣ бо нархи ҳамагӣ 239 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона ҳарду номеро WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Данғара дар кӯчаи Бинокорон ҷойгир мебошад. пешина гидростроитель. дӯстони азиз, хона дар қатори дуюми хонаҳои роҳи аз тарафи Душанбе ба тарафи боғи марказии ноҳияи мерафтагӣ ҷойгир аст. дар наздикияш махоза беморхона ва мактаб низ ҳаст. дӯстони азиз, масоҳаташ зиёда аз 6 сотиқ мебошад. таъмираш миёна, обу барқаш доимӣ, менависад соҳиби хона. ҳаммом, ошхона дар ҳавлӣ таҳкурсии ду дар хона рехта тайёр. хона сохтан мумкин аст. ҳуҷҷатҳои хона қонунӣ карда шудааст. ҳавлӣ дар рӯ ба рӯи беморхонаи сироятӣ ва наздикии донишгоҳи тиббии Хатлон ҷойгир аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. дӯстони азиз, нархи хона бошад 480 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Владимирская област, Александровский район, посёлок Балакирева, улица Центральный квартал, доми 2. бинои 6 ошёнага мебошад. дӯстони азиз, бинои советӣ. хона дар 3 ошёнаш ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ. об, барқ, газ ҳама вақта мебошад. мактаб, боғчаи кӯдакона яъне садик, беморхона, мағозаи пятёрочка дар пеши хона ҷойгир аст. нархи хона бошад 2 450 000 рубли русӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, духонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар Федератсияи Россия, Владимирская област. занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, аз Федератсияи Россия боз якте дигар хонаи фурӯшӣ дар ҳамин рӯза навормон ҳаст. дӯстони азиз, хонаи рақами 5 мебошад, лекин ҳаваи хона аллакай аз Московская област аст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед. ҳозир камтар пас ҳамон хонаам пешниҳод мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ дар Южнӣ ҷойгир аст, назди мости Султони Кабир. ду хонага мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ. ду хонагаи пурра ҳаст. дӯстони азиз, ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ тиреза дорад.
дар 10 ошшонаи бинои новостройка худи бино аз 13 ошшона иборат аст. трезои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. дӯстони азиз, тарафи роҳе ки айни замон сохтмонаш рафта истодасту дар оянда бениҳад як роҳи замонавию роҳи бузург мешавад. хона бо таъмир аст ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 770 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия дар Московская област ҷойгир аст. дӯстони азиз, шаҳри Шёлково, посёлок Фряново, улица Первомайская, дом 19. се хонага мебошад. дар доми панелни 5 этажа ҷойгир аст. дар 4 ошшонаш газ, оби гарм, оби хунук ҳамавақта ҳаст. отопление ҳамаи хонаҳо доранд. ҳамаи хонаҳо треза доранд. кухни алоҳида треза дорад. дар назди хона мактаб, садик, 250 метр, поликлиника, Сбербанк, Пятерочка, Дикси, Магнит, Азон, Вальберис, аптека ҳамаш назди хонада ҳаст. ай Москва бошад 55 километр дурай. ай метро Шёлково як автобус ба пеши хонара меояд. документҳои хона 100%, якта собственник. нархи хона бошад 5 миллион 800 000 рубли русӣ. боз арзон мешавад, барои харидорҳои аниқ алиш намешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. ҳарду рақамҳо ватсап доранд ва ба ҳамин навор ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 037 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.